наврӯз танҳо як ҷашни тақвимӣ нест. наврӯз рамзи барҷастаи фарҳанги миллист ки тавассути он тамаддуни миллати мо мавриди эътибору эҳтироми ҷаҳониён қарор гирифт. ин ҷашни оламшукӯҳ дар асоси пажӯҳиши фарҳангшиносони олам ҳамчун иди дорои фалсафаи инсонсоз эътироф гардид. эҳё ва таҷлили ҷашни наврӯз андешаи пок, афкори созанда ва эҳсоси зебоипарастӣ ниёгони моро собит мекунад. ободу зебо намудани марзубуми тоҷикистони азиз оини муҳими фарҳанги наврӯзро ташкил медиҳад. шинонидани ниҳолҳои сояафкану мевадиҳанда, бутаҳои ороишӣ ва гулҳо, покиза намудани ҷӯйбор ва соҳили руду дарё, ба тамиз даровардани манзили зист, кӯча, боғу гулгашт ва хонатаконӣ иқдоми созандагиву бунёдкории хоси ҷашни наврӯз аст ва он нишонаву рамзи покизагиву зебоипарастӣ мебошад.